ассалому алайкум ҳамватанони азиз, дӯстои азиз, мухлисои гироми қадр. Манамо ҳамроҳи бародари гироми қадр Анвар Ахмедов. Салом салом ҳаматон ба. Мана рӯзҳои охирини соли 2019 бо ҳам қайд карда истодем, яъне паго агар насиб бошад соли навро ҷашн мегирем, соли нави 2020ро. Агар касеро ҳамин ягон лаҳза, ягон муддат агар дилашро ранҷонда бошем, аз ҳамаи шумо узр мехоҳем. соли нави омода истода пурбарор бошад, солҳои нек бошад, фақат хурсандӣ бошад, ҳамаи орзуҳои некаҳо худованд расонад. Тоҷикистони азиз ҷанг нашавад, тамоми дунё ҷанг нашавад. Фақат ободӣ, фақат озодӣ, фақат хурсандӣ, фақат тӯю, фақат консертҳои хурсандто рафта хизмат кунем. Анварако соли нав барои ҳамватанони азиз, барои ҳамаи дӯстон